хоҷагии деҳқонии ватани шаҳри турсунзода дар баробари парвариши ниҳолони ангур, боз ба парвариши дарахтони ороишӣ аз қабили дуб, каштан, сӯзанбарг, даҳҳо навъи гулҳои ороишӣ ва 12 намуди дарахтони пайвандии себ самгузорӣ кардааст. сарвари хоҷагии деҳқонии ватан профессори фахрии донишгоҳи аграрии тоҷикистон ҳоҷи Неъмат Усмонов барои сабзкории ватани маҳбуби хеш пайваста заҳмат мекашад ва гулу бутаҳои ороиширо аз давлатҳои дурдасти хориҷи кишвар оварда парвариш менамояд ва бо нархи арзон пешкаши мардум менамояд, то ки онҳо ҳам барои ободии ватани хеш ҳиссагузор бошанд. таври номбурда иттилоъ дод. дарахте ки мо канда таи хок карсодем, ин дарахтҳо дарахти дуб, дарахти булут пирамидалне, и дар ҷумҳурӣ ина шумораш бисёр кам аст. И ман ина ниҳолиша бисёр кардагим, ина вақтиш расида, ина мо канда таи хок карсодем, хай ба фурӯш пешниҳод карсодем. И дарахти бисёр зебо, ина қайчӣ намекунем, худаш то 15 метр қад мекаша, ягон қайчӣ намекунем. дарахти аз ҷиҳати экологӣ тоза, фоидаовар, чӯбиш вақтиш расид, чӯб мешавад ба сохтмон. ин дарахти булут бисёр дарахти сахт, чӯбиш дар сохтмон истифода, мебелсозӣ ба истифода мебаранд. воқеан ҳам ҳоҷи Неъмат Усмонов имрӯз барои фурӯш 5000 бех ниҳолони дубро омода кардааст. дарахти дуб бисёрсола буда барои тоза нигоҳ доштани фазои экологӣ мусоидат менамояд. дарахти бисёр хушрӯ. мана ниҳоломон тайёр ина эътибор додем ки дарахтҳоро кандан ба 100% бо решаш гирифтем ки сабзад. барои он ки ина то ин қадар ба расиданда мо бисёр меҳнати сахт кардем. як кас гирад, барака ёвад ки сабзонад. дар хоҷагии деҳқонии ватан 20 навъи дарахтони гуногун ва зебои дилкаш парвариш меёбад ки мислаш дар дигар давлатҳо кам ёфтааст. тарзи нигоҳубин парвариши чунин гулубутаҳо маҳорати баландикасбӣ ва меҳрубониро талаб менамояд. дастони пурфайз ва меҳрбори ҳоҷи Неъмат Усмонов боиси он мегардад ки мавзеъҳои нообод ба гулгашту хиёбонҳо табдил меёбанд ва таъиноти ҳақиқии ин марди бузургу хоксор обод кардани як порчаи хоки муқаддаси ватан мебошад. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳонамо.